шаби султон маҳмуд эҳсоси дилтангӣ кард ва натавонист бихобад. ба раиси муҳофизонаш амр кард ки биё ба таври ношиносӣ ба берун равем ва аз ҳоли халқ хабар гирем. султон ҳамроҳи муҳофизони махсусаш ба роҳ афтоданд. ҳангоми гаштугузорашон мардеро мушоҳида карданд ки дар замин афтодааст ва мардум аз ҳар сӯй гузар доранд, лекин ба ӯ касе нигоҳе намекунад. султон наздиктар шуда дид ки марди афтода кайҳо мурдааст. аз мардум пурсид: чаро касе ба ин марди мурда таваҷҷӯҳе намекунад? нафаре аз миёни онҳо гуфт: ин шахс бисьёр шаробхӯру зинокор буд. барои ҳамин дар чунин ҳол аст. султон бо ҳамроҳонаш мурдаро ба хонааш бурданд. ҳамсари марди фавтида дар гираву нола даромад ва садо кард ки худо раҳматат кунад, ту валиюллоҳ ҳастӣ. ман шоҳидӣ медиҳам ки ту аз солиҳон ҳастӣ. подшоҳ дар ҳайрат монд ва суол кард ки эй зан, чаро чунин мегӯӣ, дар ҳоле ки мардум ҳама ӯро шаробнӯшу зинокор мегӯянд? зан дар ҷавоб гуфт: бале, ин суханҳоро аз мардум интизор будам ки шавҳарамро чунин қазоват кунанд. ва ба суханаш давом дод: ҳар шаб шавҳарам ба яке аз мағозаҳои шаробнӯшӣ мерафт ва ҳар чӣ метавонист шароб мехариду ба хона меовард ва онро дар замин мерехту мегуфт: худоро шукр ки имшаб ин миқдор фасод шудани мардум кам шуд. ва боз ҳар шаб ба хона як фоҳишае мерафту ба ӯ миқдоре дирҳаме медод ва мегуфт: то субҳ даратро ба касе боз накун. ва хона меомаду шукри худоро мекарду мегуфт: алҳамдулиллоҳ ки имшаб як нафар аз фаҳшу зино даст кашид. ва ман ҳамеша ба ӯ мегуфтам ки мардум дар бораат дигар фикр мекунанд ва пас аз маргат мурдаат дар замин мемонад ва касе ҳам ғуслу кафанат нахоҳад кард. ӯ бошад ҳамеша бо боварӣ мегуфт: ғуслу кафани маро султон ва олимон мекунанд. султон бо шунидани чунин сухан ба гирья омад ва гуфт: ба худо қасам ки ман подшоҳ ва султони ин мулкам. баъдан амр кард ки фардо бо ҷамъи олимони дарбор барои дафни марҳум ҳама меоем. субҳи барвақт султон бо надимонаш ҳозир шуданду он валиюллоҳро ғуслу кафан карданд ва ҷанозаашро дар якҷоягӣ бо олимону фозилон барпо намуданд. ҳикмат: ҳеҷ амали хайри инсон беподош нахоҳад монд. агарчи ӯ дар ин дунё муваффақ нагардид, ҳатман охираташ ободу рӯҳаш осуда аст.